ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардурои азиз чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубайн, аз теренотон созае. Гӯш кинед ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагем ва чира гап мезанем. Дар имрӯза навор бардурои азиз чизҳои арзон гарини бисёр рӯй кардагене ки бо диққат гӯш кинен. Як мошини тангени фурӯшӣ ҳастай, як мошини дига Мерседес компресс рӯй кардаген, заминои арзонак рӯй кардаген. Замини арзон сар мешавад аз ноҳияи Вахш, ноҳияи Ҷейҳун, шаҳри Ваҳдат. хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ. квартираҳои арзонак рӯй кардаген аз шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон. квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ ва як квартираи арзон дига ҳастай дар ноҳияи Фархор. қазиқи видео ҳамие ки дукомната квартираи 125 000 сомон ай ва дига чизои арзон ам рӯй кардаген. видеои имрӯзаро ба қазиқ то охирша тамошо кунен. агар ягон кас хона, мошин, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, дар номерои ватсапи ма бинависен. ма барои харидоро я рекламаи зуруш мекунам. настрено соз боше, я дона лайки бепла бижиқен. касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаёча навора сар кардам, ака ба қызиқ исе гӯшка. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, ориентир радиостансия пеши балнисаи туберкулозни. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 66 квадратни метр. хона ремонт кардагия чихереки десен овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатоша хитчон мекунанд метан. нарша бардурои азизам 230 000 сомон мега, камтар арзон мешава. агар мошинои 2011 боло боша, болоиш суман битан мешава гуфтагия соҳиби квартира. ё агар квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар ам боша, алиш мекадай. дӯстони аз хай номерои телефонаш аст, мисол хоҳед занг зада бо маслиҳат мекунен. 230 000 сомон мошин болои сум мешава, ё квартира дар шаҳри Бохтар ё шаҳри Душанбе ам алиш мекадай. пули урусӣ қати 1 млн 385 000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, ин як замини арзон мо дарои кардагам, бо диққат гӯш кунен. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Бустон, ай сентри ноҳияи Вахш 10 километр дуртар. замин лави раи Калондай мега. 40 сотиқ заминай, заминаш риждай мешава ки хонара бисозӣ. овсвеч мега 10 метр дуртар бидай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош сертификат дора. қариби заминда магазин, мактаб наздик бидай. нарша бардурои азизам 55 000 сомон мега. 40 сотиқ замине бардурои азиз дар ноҳияи Вахш, хеле гуфтам 55 000 сомон бо савдо мешава. пули урусӣ қати 331 000 рубл мешидай. номерои телефонаш чӣ гап, имо ватсап дора, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, дом 4 этажа, новостройка. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 52 квадратни метрай, овсвеч доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. вақти фурӯхтан кухни гарнитур, шифонер, консонер, термоз, люстрош, места, трезоош, решётка задагия бардурои азиз. баня, ҳоҷатхона, кухни дора. дар наздики хона, бозорча, мактаб наздик бидай. нарша бардурои азизам 270 000 сомон мега. харидори аниқ бошен, арзон мешава. пули урусӣ қати 1 млн 645 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бихарен, наздики бозори Корвон.
дӯстони азиз, агар шумо хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои ватсапи ма роӣ кунед. Ма барои харидоро як рекламаи зуруш мекунам. Номерои ма дар якум комментарияв ва аввали видеода номерома мондагин. Бардуи азиз, чизе ки барои реклама дошта бошед, дар ма роӣ кунед. Агар настереносоз бошед, як дона лайки беплан бижихен. Касе ки то ҳозира подписатсия кардаги нест, дар канали ма подписатсия кунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ границаак зари, ғамгин набош. Ба номеро дар экран буда занг бизан. компанияи Шамсин компания буваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. Компанияи Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. хаста набошем. бардуи азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. ихонедисен қародура дар ноҳияи рӯдакӣ маҳаллаи Партизон наздики дарёи Элоқ 30 сотиқ заминда, гӯш кунед бардуи азиз, 30 сотиқ замини калонӣ шуда 4 дар хонаи фасон кардагия чихеле ки десен овсвеч мега ҳастай, документошам ҳамаш ҳастай, бино ҳамаи чизи чораш қати фурӯхта мешидай. Мебел, қолин, курпача, пасуда, плитка, калонки, стол ва стул. холодильник дора, дута телевизор доштай, ҳар як комната бардуи азиз кондитсионер дора, канализатсия ай хидмонай мега. нархиш $195,000. касе харидор бошен арзон мешава. рубл сомониша дар бар экран нависагин бардуи азиз, $195,000. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардуи азизами мошини десен, срочни фурӯхтан дар кораша мега бо диққат гӯш кунед. срочна мошини фурӯшӣ Mercedes компрессор, соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин, мотораш дай, ана коробкаш механикай. дӯстони азиз, хеле гуфтам срочни фурӯхтан дар кораша, адрес ноҳияи Колхозовод абдай, нархи мошин 42,000 сомон. касе харидор бошен бо муомила мекунем гуфтагиай. 42,000 сомон. пули урусӣ қати 261,000 рубл мешидай. номерои телефонаш, номерои расияша ватсап дора, ана занг бизанед, мошини Mercedes компрессора бихарен. 2001 сол будай. нархи зурнекӣ мегирӣ, фақат ҳаиш мекунӣ. дӯстони азизам, инедесен қародора дар ноҳияи ҷайҳун, пешина Қимсангир, ай район 3 километр дуртар будай, пеши кӯли моҳӣ гуфтагиай. ноҳияи Қимсангир, пеши кӯли моҳӣ. 9 сотиқ заминаи иҷозатномаи хона доранд, мешавад ки хонара сар кунӣ. 2500 дона сменблок астай, 3 камаз қимсанг овардагиян, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. нарша бардуи азизам 65,000 сомон арзон мешавад. и бародар худаш дар Россия мега ки ягон шунос нестай ки суратоша партоя. хай бардуи азиз, ман ҳаракат кардам, уже видеора кардам. хай номерои телефонош ҳаст, мумкин имрӯз пага суратҳои ҳамин замина да ҳамин бародар партоян. хай касе харидор бошен, зангш мезанед, замина мисол суратоша шумо да мепартоя. ҳозир ман бесурат рекламаш кардам. 65,000 сомон, 9 сотиқ дар ноҳияи ҷайҳун. номерои телефонош ҳаст, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азизам, хаста набошем, бачаи кампир навора давом мета. бардуи азизам, мошини фурӯшӣ Тангенай, соли баромадаш 2006, сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, объём мотораш 1 литрай, мотораш расход надора мега. коробка механик, 4 та баллони навай, аккумуляториш созай, адрес ноҳияи ҷайҳун, пешина Қимсангир. нарша бардуи азизам 14,000 сомон мега. камтар арзон мешава. пули урусӣ қати 87,000 рубл мешидай. марҳамат бардуи азиз, касе ки мошини Танген харен, занг зада бихарениш бешухӣ. ҳай мекунӣ мегардӣ. мошинои хубанд ва камрасходанд неки. касе ки дар канали ма подписатсия кардагиам бардуи азиз, ина як замини арзона бихарен.
замина десен қарордора дар шаҳри ваҳдат деҳаи ширинбулоқ 6 сотиқ заминаш рыж будай барои хона кардан тайёрай. Овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% қариби заминда мактаб, магазин, масҷид наздик будай. нақша бардурои азизам 55,000 сомон. 55,000 сомон. арзон мешава бо пули урусӣ хати 345,000 рубл мешидай. номери телефонаш аст, зангзда замини арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен. нархи зурайнекӣ. хеле ки дар аввали видео гуфтам, ана квартираи арзон бисёрай ва гуфта будам ки дар ноҳияи Фархорам квартира ҳастай. Ина бардурои азиз, бардурои Фархор, ина гӯш кунен квартирара. Квартира десен қарор дора дар ноҳияи Фархор, ҷои Фархорай хай гуфтагӣ нестай, духонага квартира дар диметаж қарор дора 80 квадратни метрай. Домои пешина хона ремонт кардагиай. ремонт созайне ки медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки духонага диметаж ноҳияи Фархор. хай зангзда мисол бо ҷои Фархорай мефаҳмен. нақша бардурои азизам 125,000 сомон мега. пули урусӣ қати 773,000 рубл мешидай. номери телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза. аз куҷое ки мошин, аз куҷое ки заминҳои бисёне ки рӯй кардан, аз куҷое ки замин рӯй кардан, аз куҷое ки хона рӯй кардан, аз куҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи набоша. гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шуда боша я доналай ки бепила бижихен. касе дар канали мо то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен, дар канали ма подписатсия кунен. ягон рӯз ана замин, хона, мошин аями канал иншоалло ки мехаринда, барои ки ин канал да бардурои азиз ҳама ана мисол одамое ки чизҳои хичонан ҳамво рӯй мекунанд, посредникҳо рӯй намекунанд. ай канал бардурои азиз гуфтам ку мисол чизҳои арзон мумкин ки бихарен. барои ҳам канал да подписатсия кунен, зангулача мебурад, зангулачара дар бологиш монен, лайкҳоро биҷиқен дӯстони азиз. ва касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва бардурои азиз гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дӯстони азиз, илтимос мекунам дастгирӣ фаромӯш накунен. дар видеои пешинане ки хеле дастгирӣ карден, лайкотон бисёр шид, мисол қариб 2000 шид. ҳамин видеоро ана ҳаракат кунен, ай 2000 лайк боло кунен, бо мо хеле миннатдор мешем. мисол барои шуморо як рӯз пас видеои хушрӯ мекунем. раҳмат барои дастгиритон. худованд нигаҳбонтон боша. хаяка.